шоколади ҳақиқӣ чӣ гуна бояд бошад? имрӯз дар рафи мағозаву марказҳои савдо мо намудҳои гуногуни шоколадро вомехӯрем. шоколади талх, сафед, ковок, ширӣ, бо мағз, бо мавиз, бо йогурт, бо ҷем ва ғайра. умуман интихобу навъи шоколад дар рафҳо хеле васеъ мебошанд, аммо на ҳамаи ин тахтачаҳоро, плиткаҳоро шоколад номидан мумкин аст. аз барои сарфакорӣ бисёре аз истеҳсолкунандагон ба найранг роҳ медиҳанд. якум, онҳо метавонанд ба ҷои какаои соддашуда хокаи какаоро истифода намоянд ки хокаи какао асосан ҳангоми коркарди донаи какао ҳамчун партов буда пас аз афшурдани равғани какао ҳосил мегардад. ба ҳар ҳол ҳар як шахс навъи шоколади дӯстдоштаи худро дорад. ба воситаи роҳҳои зерин муайян намудан мумкин аст ки тахтачаи шоколади рӯи мизи шумо ҳаққонӣ аст ё не. роҳи якум, на дар даст, балки дар даҳон об мешавад. бо чунин роҳ як вақтҳо шоколадҳоро таблиғ менамуданд, аммо дар амал шоколади ҳақиқӣ бояд на ки ҳам дар даҳоно ҳам дар даст об шавад, зеро равғани какаои табиӣ дар ҳарорати 32 градус об мешавад, аммо равғанҳои қаннодӣ камарзиш дар ҳарорати 40 градус. агар шумо таби баланд надошта бошед, ҳарорати баданатон 36.6 градус бояд бошад. барои ҳамин ҳам шоколади дастии шумо дар ин ҳарорат бояд об шавад. агар не, пас шоколади ҳақиқӣ нест. аз ин бар меояд ки ба воситаи ҳарорат шоколади ҳақиқиро аз қалбакӣ метавон фарқ намуд. роҳи дуюм, пораи шоколадро ба шир андозед. агар шоколад ғарқ шавад, маълум мегардад ки аз равғани какао тайёр карда шудааст, пас ҳақиқӣ аст. агар ин порчаи маҳорати шинокунӣ дошта бошад, пас маълум мегардад ки ба он хокаи какао ҳамроҳ карда шудааст. аммо ин роҳро барои муайян намудани шоколади ковок истифода намудан мумкин нест, зеро шоколади ковокӣ ҳақиқӣ ҳам бошад, дар болои шино мекунад. роҳи сеюм, сафедчавӣ. ба фикрам бисёре аз дӯстдорони шоколад боре ҳам шоколадро харида бошанд ки болои тахтачаи шоколадиро сафедӣ пӯшида бошад. бисёриҳо фикр мекунанд ки ин шоколад ҳақиқӣ нест, аммо ҳамааш баръакс мебошад. танҳо шоколади ҳақиқӣ метавонад сафедӣ пайдо кунад, зеро ҳангоми зуд тағйир ёфтани ҳарорат қатраҳои равғани какао ҷудо гардида бо болои тахтача мебарояд. як тахтачаи шоколадиро ба яхдон гузоред ва пас аз якчанд соат онро аз он ҷо гирифта ба болои плита гузоред. агар болои тахтачаи сафед шавад, ин маънои онро дорад ки шоколад ҳақиқӣ мебошад. оё метавонед шоколади ҳақиқиро дар худи мағоза муайян намоед? метавонем, албатта ки бисёре аз истеҳсолкунандагон дар тамға коғаз таркиби маҳсулоти дуруст нишон медиҳад. барои ҳамин ба шумо лозим аст ки онро дурустакак хонед. агар дар тамға коғаз нишон дода шуда бошад ки таркиби шоколад равғани растанӣ ва ё хокаи какао зиёда аз 4% нишон дода шуда бошад, пас ин шоколад набуда тахтачаи ширин мебошад. дар хотир дошта бошед ки хокаи какаоро бо номи какаовела иваз намуданашон ҳам мумкин аст. инак расидем боз ба анҷоми як навори дигар. то наворҳои оянда шоду пирӯз бошед.